ма Парвиз бо аз Нью-Йорк як ду рӯз пеш ма масъалаи праваи международния гап задаги будум. Ҳамин рӯзаки чихи гирифтан дар куре праваи Нью-Йорка. Самый кратчайший сроко дада. Баъзе одамо мебиён, ҳамин ҳаракат мекунанд, неки бисёр ҷода хато мекунанд, вақт тирят мекунанд. Авай да бия коратка мефаҳмонам, чтоб тезтар гирен ҳамин правая да. Чихет десек пуштун да мостай. Ин виреза на мост итальянцо сохтагиан ша, ба номи итальянцой. Хайра баъди гап мезанам то на камак ак нашуди мост. Масъалаи праваи Нью-Йорк. Праваи Нью-Йорк ду хел меша. Якум барои гирифтани праваи Нью-Йорк фарқ нест. Шумо туристен, оз бояд закони нав ровардем барои нелегало ҳам метавонан раван гиранд. Ози процесса сар додан неки 6 моҳ действияш. Ай туристоям 6 моҳ, ай любой одам 6 моҳ меша. Масалан, агар грин карта категорияги бошен, уже дига процесстон дига меша, девтар меша, мақсад то 10 сола метавонда праваи Америка, Нью-Йорка. ма асосӣ нашуд одамое ки турист мебиён ё ки студентҳо мебиён, ма ҳамуша гап мезанам, барое ки грин картадоро да ин процесс осонтар аст. Барое ки ваё мебиён, уже сошалшон аст, грин карташон аст, ҳамаш аст. Мерем просто меспурем якта картаи банка добавка мекунем и тамом гузашт ҳамаш. Насчёт туристо студентҳо. Туристо вақте мебиён, визашон 1 солае, именно тоҷико 1 солае, лекин бели картатон 6 моҳ да. Вақте ки ҳамин Нью-Йорк да ки расиден, ҳаракат кунем, сразу равен банк да справкатона гирен, ҳамин мавзӯъ мефаҳмонтона, ҳаракат кунем, тезтар кунем, барое ки вақте права метиҳанд, даже да болои праваам срокша менависанд, 6 моҳа срок метиҳанд. Правада бо болои правада менависанд 6 моҳ. Вай уже ҳисобе ки баъди 6 моҳ права недействителен меша. Шумо бояд баре документен гаида, чтобы вай продлит кунанд. Аку чӣ дакор, чӣ хел документҳо дакора, ин ҳама процесси ма мефаҳмодаги абсолютно бепулай. Баъди экзамена споридан. Баъде ки экзамена споридан, уҷа уже ай $63 то $130 да, завис ай кадом класси категория праватон. Так, якум кори мекардагитон ҳамин Америка ки омаден, якум кори мекардагитон и рафта ай social, то есть ҳамо комитете ки социальный страховка метиҳатона номер, ҳамҷа мерем паспортон кати метен, очират агар барвақта равен, мумкин в течение 20 минут гирем. Агар бетарако равен, уҷа очиратш калона 1 соат зиёд мекаша. Уҷа мере паспорта метен ва дар асоси ҳамун паспорт шумо да письмо метиҳанд. Письмош 1 моҳае, сроки письмош 1 моҳае. Ҳамун течени 1 моҳда вай справкада нависаги ки ҳамин одам ҳақ надорад Америкада кор карданда, ҳақ надорад social номер гирифтанда. Ин якум кортонаи офисошон Бруклинда 2-3 ҷода ҳаст, Манхэттенда ҳаст, адреса заненага social security office мебурояд. Уҷа мерем паспорт кати як письмо мегирем. Вай письмо срокш 1 моҳае. А 1 моҳ зиёд уже вай недействителен. Вай письмо ки гирифте рост банк дуроен. Банки Bank of America масалан, бисёр вақт Брайтон Бич шуда, ҳамин тарафи Брайтон Бич равен, русскоговорящида. Барое ки бисёр банкҳо да мере паспорта метиҳанд, ва мебинам ки туристем наметиҳанд, мегӯянд адресат нест, ит нест, вайт нест. Неки агар русскоговорящида равен, ва ё мегиранд, аммо адреси гуфтагитон да метиҳанд. Сразу масалан Тедебанк равед, Тедебанк сразу метиҳатона карточкаи пластикӣ сразу печат мекунад, метиҳад, баъд оригиналуш шумо да хонатон да в течение 2 ҳафта мебиёяд. Уҷа мерен паспортона метен ва ё шумо да адрестона гап мезанед, адреси зиндагӣ мекардагитона, сразу ҳамин течени ҳамин 1 соат пур мекунед анкетоша, шумо да персонални карта мекушад, дебит карта. Ва дебит картатона мегирен, сошала мегирен, ба сеюм кортон вақте картатона гирифтен, ҳамҷа банка илтимос кунед, справка тиҳатона, справка о местожительстве. Любой банк шумо да proof of address метиҳад, адрестона доказат мекунем ки ман ҳамҷа да зиндагӣ мекунам. Вай справка картаи банктону письмое мегирен, рост больница мерен. Больницаи ҳамин любой больницаи Нью-Йорк да дурен, хай Бруклин боша, Бруклин, в основном мигрантое ки мебиёнад туристо, бисёриш Бруклинда меистанд. Бруклинда любой госпитал дурен, даромадаш дар хеле мондагиан як столча, бисёр компания шумо да страховка мекунанд. Страховкашам бепулай, в течение мумкин 1 ҳафта хонатон страховка мебиёяд. Ана ҳамин процесса ки каден ҳамаша ина бинен, як паспорти загрантона, банковски картатона, кати письмо ай нашуд адрестон, ҳамун страховкаи медицинскитона и письмое ки шумо ай social гирифтен мегирен, рост мерен DMV, гаи, барои права. Гаиш экзаменошон хеле осон аст. 20 савол метиҳад, 20 савол, 14 савол туғри ҷавоб ден мегзарен. И саволоша метавонен интернет дам занен мебурояд. Масалан, нависен ки DMV тест 2019
آیا شما در وریانت یک گلا وریانت میتونید همونجا در بگیرین خونین اگر опытный шофёр باشه بسیار آسانه برای теория همی хайкадан поворот да чӣ медуре инош ҳаст асосии ай саволо медодагиш ҳамин нашод спирт нашод дору вақти дору мехӯри эффектиш чӣ хеле вақти масти чӣ мекушад чӣ хеле мешавад и анам саволо баъд ду се савол нашод знаком мешавад дорожные знаки ки осонае ман як се рӯз пеш ҷуромон омаданам як гузаштагида гирифтам осонае беҳад осонае мақсад дуромаден документое ки доден уже даромада анкета мети анкета пур мекунед документое мети сразу медурен экзамена ки спорден баъди экзамен уже гузаштен меган акошкада мебиёд документое доданда ҳатман ҳаракат кунен гӯянша ки класстона и каданиян категорияи праватона д не и бисёриҳо хатогӣ мекунанд д мегиранд д ам хато нест д кати метавонен баъзур ҳай када кор кардан короту набуд кардан лекин агар оянда такси кор карданӣ бошен ягон хел минивен гирен масалан гуфта намеша яке ай нью-йорк майами мекуче яке як дигар штат кучиданда ягон мошин аренда гирифтанда мошини грузовойда д уже ба кор намебиёяд и бояд гирен авайда асоси и гӯян уҷа разницаш $25 да ами где-то $75 да шумо да праватона уже метиҳанд не ки правае ки шумо ай тест мегзарен вай права пермитае временный не пермит как бы нью-йорк да шумо ҳай кардан метонен мошина леки ба як шарте ки бояд пештонда ягон шофёри тоҷик боша як шофёре боша ки праваи реальни дошта бошад агар ки шумо праваи тоҷикӣ доштагӣ бошед масалан праваи тоҷикимон англисӣ ҷор дорад англисӣ наистагӣ ҳамун праваи тоҷикитон акати ҳамун временный праваи ки ай нью-йорк мегирен ку авай агар якҷоя полисия датиен полисия дар асоси праваи тоҷикитон мебинад ки шумо стаж дорен ҳичи гуфта наметонад то есть штраф намена агар нарушенӣ кардагӣ бошед ҳатман штрафа менависаю лекин ягон ҷода стоп кунанд тона барои документотона проверка кардан ки ҳақ доранд баъзе вақт ягон ҷо мерен аю стоп доранда стоп мекунонанд проверка мекунанд баъзе вақт рӯзои ҷумъа шабош нағалтидам ягон бор ило намеғалтема анаку ҳамун праваи тоҷикитон акати ҳамун права монен агар якҷоя тиен офитсерда офитсер мебинанд праваи тоҷикитона мебинад ки ҳо ин ҳақиқатан ҳай кардан метавонад ҳамун пермити гирифтагитон дастатичне дигар дар кор нест агар ки праваи тоҷикитон набоша катитон ё праваи кӯҳна версияш доштагӣ бошен ҷое ки англисӣ нест то тагида дуюм этапш аст ки права спория шумо аю ҷай меброен мерен любой мактаби скул драйвер меган драйвер скул драйвинг скул ҳамунҷа мерен меге ки ман мақсад права гузаштум ина правом ва шумо записат мекунанд барои 6 соата дарс 5-6 соат ва дарси сейфти меган барои безопасность при вождении чия аҳамиятен бояд дарс метиҳанд 6 соат бояд шинен шумо як коғаз метиҳанд баъд дар асоси вай коғаз ҳамунҷа да муроҷиат мекунем ки мана драйвинг тестамон вождениядам вождения камтар қийтарай шумо ҳазор профессионал боше пешида мешине якта консультант ё ки ҳамо коргари гаи хута гум мекунем ва парковкаш дигар ва тоҷикистона дигар хел мошин ҳайкуниш дигар парковка дигар мо масалан ҷои тангда бисёр парковка намекунем ҷомон бисёре аиҷада камтар ҷош тангтар парковка ки қийтар ки аст ҳамуда гузаштани варианти гузаштантон 50/50 да авайда ҳамун даташа мемонен даташ где-то давом як моҳ мегирад баъзе ҷо аст ки 2 моҳ баъзе ҷода як ҳафтадам очратон мебиёяд ки одами права меспордагӣ бисёре ё ки ҳаст корхонаое ки пулша метен ва ё досрочно срочно види мегиранд где-то $100 то $150 ана агар мошин надошта бошен хай барои мошин бо метен дополнительно $100 права мегзарен ё намегзарен расходай авайда пеша омадан агар шумо 6 моҳ омаданӣ бошен праваи тоҷикӣ гирен биёен нақстара медурен $75 теста меспорен тестам ки спорден уже ҳам праваи тоҷикӣ кати мекунен да мақсад эконом мекунен $100 ана агар омаданӣ бошен ну иҷода мақсад шароити истода зиндагитона пеш бурдан боша то гирен дуроен праватона равен расписания монен schedule меган schedule мемонад тикани як моҳ уже мегиред праватона ҳамқа кор хеле осона иҷа омада мақсад бисёр ҷода парҷо пул пафан дар кор нест то праваи якума расходтон ягон справка дар шумо пул намегирам хай чия пули билетои автобус по автобусу такси кати равен агар пули ҳамона расход мекунем ки проблем вай худаш ҳамо расход ихтимай так что насчет права ҳамин ягон савол шид насчет праваи тоҷикӣ ҳамин американ ҳамин нью-йоркский любое время нависен комментарияда ҷавоб метиёб
агар хоҳем на YouTube ам кушодем, барои ки Facebook ограничение дорад, 5000 одам зиёд намебинад. Ма ҳаракат мекунем ки бисёриё бинанд. Хоҳен агар дорен YouTube дам подписаться кунен, хурсанд мешам. Ё Instagram бинен, худтон медонед. Хай гап тамом шид, нашуд биём, нашуд мост гап мезанам, пуштунда даги мостон. Ами промежутоки ҳаму дарози дута, промежуток дарозиш 1 километру 295. Где-то 1 километру 300 метр дарозиш. А худи дарози мост где-то 5 километр. Яку мост аюҷа сар меша, меброя, мақсад мо да асоси аи тарафи ами шлагбаум то у тараф шам 1 километру 300 метр груба. Ай аз сатҳи об то болои моста, то ҳаму ҷои моста 70 метр. А худи баландиш ба фикрм буда гизагон 160 чанд метр. Моста 10 сол сохтагиам. Бинанага дуитажа мостай. Якум этаж барои мошинои калонай васандан, тагиш барои мошинои майда. Якум болонгиша якум сохтагиам, соли 1964 ба фикр сохтагиам, тамом кардагиам. 5 сол да сохтан, ай 59 то 64. Дуюм этажа боша, ай 64 то 69. То есть ам 10 сол да ам моста сохтан. Груба расходшон ҳаму вақто где-то таги 300 миллион буд. Ҳозира пул кати қариб таги 3 миллиард доллар. То есть пули калонай рӯзужда 200,000 мошин зиёд мегзарам. Ба пулакиай. Ай усу Нью-Йорк дурен агар, то есть ай усу Бруклин дурен. И дута чиқар гунтона боро районои Нью-Йорка якҷо мекна. Ай обусу Стейтен Айленд ай обусу Бруклин ай. То есть ами Стейтен Айленд Бруклин кати якҷо мекна. 200,000 мошин мегзарада груба и пулаки роҳай. Ай усу рафтан $17 буд, 19 кадан ша. Ай усу омадан бепул. Хайна бинен ашаба. Як аҷоиботай. Оли хай бо ай болош ай каланда ман нишон метим тона. Ата гози як сет по поёнда парк астай. Парка нишон метим тона. Одам бисёр хона дамҷа боша меброя медави. Ина парк. Бафрам расходе ки мост намешад ам гирду атрофуш дар ҷои смотровой площадкашон дам бафрам бюджетшон определят мекунам. Майли бародаро саломат бошед. Ягон савол шид нависен, дар амони худо бошед. Бай.